салом алейкум, дини саломату хонобод салом бошен. Баъд э, чиз мактаб. Дар мактаб ман синфи 4 ки тамом кардам, синфи 5 аз синфи панҷум ман аълохон расми ман дар гӯшаи фаъолон доим буд. Бале, ман бо дар синфи мо 5 кас мо аълохон будем. Ман аълохон бо сардори синфамон аълохон буд, Назарова Гулрафтор, бо Эшонова Азиза тозаги синф аълохон буд, Тоиров Саидбек Ҳайдарович аълохон буд и Муҳсидинов Фарҳод Тоҷидинович. Дута писармон аълохон буд, сета духтар аълохон будем. Ана мо се духтар муаллима шудем. Баъд фаҳмидам дар бораи ҳамсинфонам Гулрафтора Азиза. Гулрафтора Азиза ҳардуяшон муаллимаи ибтидоӣ шуданд. Ман муаллимаи забонҳои хориҷӣ, англисию арабӣ шудем. Писаромон якта писармон муаллими ибтидоӣ шудааст. Фарҳод дар мактаби худамон кор мекунад, дарс медиҳад, фаҳмидам. Ин Тоир Саидбек, ин баъд ман як рӯз дар ютуб баромад дар чиз, вай гуфт ки дигар касба вай гирифтем, муаллим не ва дигар касба гирифтем, ки мо пас 5 нафар аълохон будем дар синфамон. хоб ана мегӯна доимо расми ман дар гӯшаи фаъолон вай буд, овезон буд. Бале. Ана баъд ки нисбати китобхонӣ гӯш кунед. Вақте ман синфи 3-4 будам, аллакай китобхониро сар кардам. Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи донаи китоб аст. Ман ба китоб калон шудам. Бале, аз синфи бигем аз 7-8 солагим, 8 солагим аллакай ман китобҳои бадииро аз мактаб гирифта мехондам. Аз мактаб китобҳои бадиӣ гирифта мехондам. Дар хона омада китобҳои Садриддин Айниро як гирифта мехондам. Душворӣ мекард аз синфи 1-2. Ана ба синфи 3-4 ки шудам, аллакай китобҳои Садриддин Айнӣ, дигар шоироро гирифта мехондам. Абу Қосим Лоҳоти китобҳояшонро мехондам. ҳамин хел ҳамаи он китобҳое ки аз шоирону нависандагон Садриддин Айнӣ, Абу Қосим Лоҳотӣ, Мирзои Турсунзода, Абобили Рудакӣ, чӣ мегӯянд, Абулқосим Фирдавсӣ, Шоҳнома, Дохунда, инҳоро, Дохундаи Садриддин Айнӣ, ино ҳамаи китобҳоро баъд оста баъд хондам. Баъд хоҳарам мегуфт ки қайта китоб мехонӣ, дар ҷонат намезанӣ китобхонӣ. Китоб хонда мешитам, китоб хонда корои модарам дар хона ёрдам мекардам. Ман вазифаи хонагиро ку дар мактаб иҷро мекардам. Дар танаффус ман бо ягон кас дар мактаб бозӣ намекардам. Ман дар мактаб ягон кас қати дугона набудам. Дугона дар мактаб надоштам ман. Ман мактаба 8 сол хондам ку дар мактаби рақами 9 ба номи Абдурайҳони Берунӣ дар ҳамун Орҷозобский райони шаҳри Ваҳдати Озера. Бо ягон духтар дугонагӣ кардагӣ нестам. Ман дугона надоштам дар мактаб. Бале, вазифаи хонагиро дар вақти танаффус иҷро мекардам, то ин ки дар хона омада ба корҳои хонагӣ ба модарам ёрдам медиҳам. Корҳои хонагӣ ёрдам мекардам, бо китоб хонда дар хона мегаштам, бо китоб менишастам, китоб мехондам, бо китоб мегаштам. Ба кӯча баромада ба ён кас бозӣ намекардам. Дугона надоштам. Дугонаи ман модарам буд, ҷӯраи ман падарам буд. Доимо мехоҳам мегуфтам ман. Бале. Баъд падарам якта тӯбчаи хеле майдачка харидагӣ буд. Ҳамуна баъд як худам баромада танҳо аз одамо пинҳонӣ рафта пушти мактаб бозӣ мекардам. Мехостиму пушти синда бозӣ мекардам, ки занг шаваду фаҳмам зайдакада омада дастӣ медорам, ба ягон кас меомад бозӣ. Баъд гуфти Русток чиз не хочу, гуфтам ман бозӣ кунам, бо бозӣ кардан наметавонистм. Мисоле ки ягон кас метавонист бозӣ мекардам. Бозӣ кардан ягон вақт ягон кас иҷоза медодам, лекин бисёр вақт худам бозӣ мекардам тӯбчақати танҳо. Ина ҳозир дар чи ютуб тамошо мекунед, нейробиолог Татьяна Черниговская Надежда мегӯяд, ки ин гуна инсонҳо дар танҳои худашонро бисёр олиҷоноб хуб ҳис мекунанд, бо бисёрӣ худашонро хуб ҳис намекунанд. Барои ман дар танҳоӣ доим худам мехостам бошам. фаҳмидед, кӯдаке дар танҳоӣ мегардад, ки ин кӯдак кӯдаки ғайриоддист, ин кӯдака дастгирӣ бояд кунед падару модар. Дар ягон кадом оилаи шумо ҳамин гуна бошад, ку кӯдаке ки бо кӯдако бозӣ намекунад, дар кӯча намебарояд, бо ён кас дар мактаб рафиқӣ намекунад, аз ин ғамгин нашавед. Ин кӯдакаро тарбияи хуб кунед. Кӯдак кӯдаки нобиға аст. Ин кӯдак дар оянда кӯдаки хуб мешавад. Ман ҳамин гуна будам. Ман на дугона ба ён кас дӯстӣ намекардам. Бо ҷинси инсон дӯстӣ намекардам. На ба духтар, на писар қатъи гап намезадам. Хоб, ҳамин гуна як бачаи хешмон буд. Баъд ягон вақте ки дар скамейка баромада мешитам, ягон вақте омада духтароро вай мекард, масхараи зиваса мекард. Дар пеши духтаро мешид, духтаро мехест мерезд. Дар пеши духтар мешид, духтар мехест, дар пеши духтар мешид, духтар мехест, шиштам, духтаро яҷӯш мехест. Ба пеши ман омада мешиш ки Фирӯза чӣ хеле? Ман мехестам мерафтам синф. Қати мегуфт бефоидаи гап задан. Ту қиле хатари гандаӣ, мара ганда. Бара ҳамсинфон мехавақт ганда мегуфтанд, бачаи хешомонам амият калон буд, мегуфт чӣ қиле хатари гандаӣ? Ту қати ҳамчи гап зада мешавӣ. Бефоидаи гап задан. Ман мешитам, нигоҳ мекардам одамода. Гап намезадам. Ё ки табиатро нигоҳ мекардам. Дар дарахтҳо, табиат нигоҳ мекардам. Ягон каса айб ҷӯӣ намекардам, камбудиҷӯӣ намекардам.
ҳатто бо хоҳарам дар хона гап намезадам. Китоб қати гап мезадам. хоҳарам меомад мегуфт ки: "Ту набери Лилин". Рангам Лилин. Ман дамрӯз Лилин таваллуд шудагам 22 апрел. Ту ранги ҳамун чизи Лилини, фақат китоб мехонӣ, фақат мехонӣ, ранги меши. Ман набери Лилин нестам, фаҳмидӣ? Ту дар рӯзи таваллудиам таваллуд шудагӣ, фақат китоб қати мегардӣ. Мегуфтам хеле гапҳои бемаънӣ гап назан. Ра мегуфтам намехоҳӣ гап назан. Бозӣ намекунӣ, чӣ хеле кӯдакӣ, чӣ хеле одами мегуфтам мебуромад мерав. Яъне ки ман бо китоб калон шудам. Аз 5 солагиам китобро нигоҳ карда орзу мекардам. Инак зиндагӣ беорзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. Бале. Миннатдорам аз шумо. Озодбодон.